اینجا نمیاد. نه اینجا نمی‌کنی. چون نمیاد باید بیا کن. نه تو جامعه ایش لایک مالی سی لایک مالی. سلام علیکم دوستای عزیز، شما در کانال من ابن سینا مرحبا کردید. بعد 20 سکنین. سلام علیکم و علیکم السلام. چیز بلشون نکن. کاری چیزی می نیستم بگذار بنویسم. تک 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 تک. او بچه جمع شیم. جمع شیم بعد سلام علیکم باید سلام علیکم دوستان عزیز، این من هستم دکتر بهروز محمدجویش. همه روزه کوشش میکنم با شما باشم در خدمت شما و چنانچه که گفتیم من بفهمم که چون این برادران ما رو انتظار هستند و انتظار پیام‌های فیلم ما هستند. همیشه تنسیت آباد باشه و من فخر میکنم که باور که با چنین برادران قدردان کوشش میکنیم کلینیکمون بسازیم. التماس برادرها بدون لایک زیر کنیم خوب میشه. هر لایک شما این پیشروی کاری ما است و آدمی دور زمان ما گفتم نمیتونم شاید که یوتیوب هم کم کنم، شاید که نکنم. برای قرار مسترس دارم که تیتر بلیط ما سودا برام التماس برادرها بدون خریداری کنین. نرخ بلیط 10,000. کسانی که بلیط میخرن ایماد توبتات به پول میشود. توبت نرخ بلیط 10,000 5,000 بلیط بود. 5,000 بلیط 4,000 مونده. بدون بلیط رو خریداری کنین. همه کاری که من میکنم انشالله این برای فایده شما است انشالله. و التماس میکنم برادرها بدون در کامنت‌ها بنویسین چی سوالی دارین مرامت بنویسین. انشالله که من با سوال شما جواب میگردونم و کوشش میکنم که هر یک سوال شما به پاسخ نماند. ما قرار داریم در مهمونی دوستم علیشیر جون دوستم در نزد ما هستن. انشالله که بعد سخن کردنی خودمون با سخن با دوستمون علیشیر میگیم. بیلولا سه بیلولا ایپیر است. بیلولا دعوت کردن کار بیلولا دوستایی که مقصد هستن. دوستای عزیز وقتی که در افیر می دارید التماس بنویسین سابشنی خوب بنویسین. همین سی بریم کاروچی عادت کردم سابشنی میگم کامنتر خوب نویسین برام. و گرچه که من با شما صحبت میکنم که علاقه من سطح گپ زنیم سطح سخنگویی من بروتر میشود. شما علاقه چی بگم من نه قدر مقصد بلوگری پروفесіонал هستم ولی کوشش میکنم که سطح سخنگویی من بالاتر شود. برادران انشالله و رحمان با یاری شما کلینیک را میسازیم. اوجه علاقه ما لیسенزیا برای چه همه سپردگی هستیم. اجازه داریم که لیسенزیا را وجود ما باید بگیریم ولی گفتگی که مدت شما اجازه بگیریم. التماس برادر دستگیری کنین. نرخ بلیط 10,000 10,000. اینجا تلفن هم میگیری پروسه تلفن هم میگیری
билет телефонам мегири, билет дар 10,000 мегири, равон мегири ба номери 915 392 32 68. дар ватсап мо равон мекунӣ. мо ҷалака ном фамилията дар журнал дар ватсап менависем. ва медонӣ бародаро, барои чӣ ин иқдомам гирифтам? Барои оне ки мақсад вақте ки ба ман муроҷиат мекунед, занг мезанед, ман медонам ки хай агар шумо пулдор мешудед, бештимал ба манам муроҷиат намекардед. вале манам мақсад пулдор ки мешудам, ҳеҷ маҳал мақсад ба ин корам заниматся намекардам. лекин он даме ки ҳастам, мисол шукрона худо ишкамам сер аст. вале иншоалло ки мо сағира дилсӯз ки ҳастем, ба мо хотире ки дилсӯзӣ мо кӯшиш кардастем ки мақсад як замини хидмат ки замини мақсад арзиш хеле аст вазмине. шумо худтон медонед, дар кадме ки дар Москва зиндагӣ мекунед. ҳамин замина мақсад барои хотири шумо кӯшиш кардаастам ки ҳамин клиника бошам. Ин просто аз души. Просто аз души. Барон хара бародаро, бидуни дастгирӣ мекунем. Ана ҳамарӯза кӯшиш мекунем ки мақсад дар видеоэфир бошем. Ва дӯстони мо мақсад дар рӯзои наздик бояд дар бораи бемории писарият, дар бораи бемории анемия, дар бораи бемории геморрой рӯзои наздик насиб бошад ки видео мекунем, мепартем. Вале ба зами ин иншоалло ки удалил намекардед. Чира? Чӣ ба удалил мешавад автоматически? Ами автоматически удалил мешавад, бародар чизе нест бечора. Автоматически бародар бахшиш хафа нашед, чӣ хеле кам автоматически худаш удалил мешавад сообщение. Ман намедонам ай рӯз чӣ бошад, вале иншоалло роҳи ҳалшо меёбем. ва ҳамарӯза кӯшиш мекунем мақсад шуморо дастгирӣ кунем. Баъди ҳозир дери нуқташта як бародари мо шумо занг зада оиди бемории дандон шуд. Дандонш дард мекарда, на хаб ина короче, хела дур занг зада. вале шумо представед кунед ки мисол нахаб ина куҷо асту, Москва куҷо асту, мақсад Московская област куҷо аст. ва шумо буред дастгирӣ кунед. ман барои кори шумо, барои хубии шумо гуфтаистам ки мақсад шуморо ёрдам кунам. вале касе ки агар билет мехара, кадим билет мехара, худо дар тори сара ҳамин кори мекунам ки ҳамин стоматологияшон барои хидматрасои дандоншон бепул мекунам. ин ҳамин ки шумо ёрдам кунед, ҳамин билето уҷа аллакай. ман гуфтам дандонотон тоза кардан канданашон бепул мекунам. агар дастгирӣ мекунем, агар дастгирӣ шидаст иншоалло, билет 2000. вале шумо нигоҳ кунед ки агар ҳамин дар дигар ҷо заводое ки мебинед, мақсад пеш аз кор шурӯъ кардан нигоҳ мекунед ки ягон миллионер, ягон одам, мақсад одаме ки пул дорад, мехоҳад ки ҳамун мисол пул бекор хоб наравад. ҳамун пул ростига мақсад ёрдам мекунад ҳамун завода. баъд завод вақте дар кор метавад, ҳамчун як миқдори муайяни пул ба ҳамун одаме ки маблағ гузорӣ кардагиаст, ҳамун одам албатта пулам бармегардонад. бародаро азиз, медонем дастгирӣ мекунем. дар бораи бемории саволо бисёр мешавад дар бораи бемории мардонагӣ. дар бораи бемории мардонагӣ бениҳоят бисёр аст. простатит аз ҷумла бисёр бачаҳои ёш простатит мешаванд. вале простатита гап задан хеле бисёр аст. эфир меганесте? дар эфирем бу. салом алайкум. сообщениёто бинависед, ман мехонам иншоалло. бориҳо бародар иншоалло хабар медиҳед. саломат бошед, саломат бошед. хидмат расонда наметавонед, иншоалло дуо кунед, ҳақ бон иншоалло ҳамашо мешавад. ва салом озон салом. шамиаматон ба хайру шодӣ бошад. дӯстои азиз, апа ва хоро, акаву дудоро
خوش اومدین بازم یه بار دیگر. چقدر دکتر قید کردن، بسیار خوب قید کردن. چقدر اقدامی که دکتر پیش گرفتن، این اولین بار نیست. مقصد ما در افیر دکتر اشتراک میکنیم. انشالله با خدمت دکتر بسیار رسیدگی با زبان کوچکی به قول رسی بگم با دلشی با میرسه. اشما یک خدمتی که اشما ما مقصد انتظاریم اول در اومدین چخیلی که سلام میتیم باید لایکه که دیگه هم کم ترک چلیکاتونه کم کم کار فرمون که خونوی دستان یعنی حرکت کنه. سلامت باشین. یک کم ترک هم حضرت شوخی کردیم. دوستای عزیز، چخیلی گم این کنکورس نیست، این بازی ما نه کنکورس های نه وای پروسه برای خرسان کردن، یعنی که برای یک حواسمان گردونی، یعنی پتپیسچکو حواسمان گردونی اون کسانی که مقصد هم اقدام پیش گرفته دکتر یعنی بهره‌مند میشوند، این که میخوام که دستگیری کنم. یک چند نمودی ما پریزوی توفوی مدیسینگی ما پیشنهاد کردگیم، یعنی که دکتر خودش پیشنهاد کردگیه، نه اونقدر توفوی قیمت بهایی، اینه که به هر حال این شرط و ضرور نیست که کسانی که مقصد ای بوزی یا که ایمی پریز مقصد بهره‌مند بشوند. چی نمود پریزی که نباشه مقصد کم هم که باشه برای حواسمند گردیده کسی پریز برد میکنه نمیکنه، یعنی که در روی خط دفتری با قیدگیری دکتر حتما نوشته میشه، یعنی با قید گرفته میشه. خب مقصد یک کم ترک به قدر امکان چند که مقصد میتونیم توفوی که دکتر پیشنهاد کردن شما دا میفهمونیم میگذاریم. نو با اگر دوست عزیز یه جمع بگم که در اینجا مقصد مقداری که من نویستگی هستم اینو رو من هم توفه میکنم، با توفه شما میکنم و بیمارانی که بیمار میشوند اینو را با من همچنین یاردمشون میکنم. فهمیدید؟ با وقتی که من کشوده میکنم همون کلینیکه را انشالله و رحمان انشالله به امر رسول خدا من همه خیلی یاردمشون میکنم که همین 2000 تو представить میکنی که 100 200 300 هزار جو تو خدمت رسون مگر با من خدمت میرسون. لیکن سبب این کار کردن من از اون است که مقصد شما خیلی میگن که ما دیگه باید سو دیگه کلینیکا میریم یعنی کسی یاردم نمیکنه ایسوس خیلی نبیوی مرا یاردم کنه اینه 10000 اینه 10000 بعد 10000 نه تو بوی میشه نه من بوی نمیشه من شما خدا خیلی خدا میدونیم که فلان دیدیم ماشینم دیدیم اما چیزام دیدیم که بله دوستای عزیز، چیزی که دکتر خوب قید کردن ما گفتن نمونت در برای توفوی که دکتر گفتن در اینجا 50 نفر در هجومه گفتگیم، در 50 نفر ممکن که با 100 نفر ممکن با بسیار تر شود، ممکن با یکون دبافکم مثلا 10 15 دیگه دبافکم شود. 50 نفر هجومه گفتن، 50 نفر مساج دکتری گفتن، ممکن ایشان با زیادتر شود. 50 ممکن نه اینو زیاد میشه. نو اگه شمارش با 20 دیگه از این 70 نفره مقصد. خب 50 تا اپاراتوی تیبی، مقصد اپارات تیبی چیه؟ نمود اپارات تیبی برای نبی دولتی سنجاق برای نبی یادم تاجیکستان تاجیک من با سوال شما جواب میگردونم سهراب سلطان و با سوالتون جواب میگردونم ما کمتر گپ زنم من با سوال شما جواب میگردونم برای так 50 نفر به 50 برای 50 تا اپاراتوی سنجیدن یعنی فشار بلندی و که دولتی سنجاق چخیلی گفتیم 10 نفر در رنگین شش ها، یعنی که رنگین کردن شش ها. خودتون میدونی که هر کسی که کارش غلطی دیگه میدونه که برای رنگین کردن شش چند قدر مقصد و اینه. با 10 نفر دیگه در اوزی گرده ها برای مقصد خانه گرفتگی را انا و اوزی میکنیم. خب 10 نفر طبابت رایگان پرستاتیت، 10 نفر با تمام دورو کلو همه چیز خطی بله یک میدونی که یک طبابت کردن یا گریت اگر صحبش کنه 50 60 زیاد میشه با کل دروش نه در اینجا مثال نگاه کنید دوست عزیز، در اینجا مقصد
бисёр чизо настагӣ нестем, вале мо добавка мекунем, добавка бале мекунем, бале кӯшиш мекунем ки масалан бародарои мо чӣ шавад. мақсад он чизе ки дар мақсад чизе ки дар ҳам медитсина ба нафъи инсон фоидаоварай ҳаморо пешниҳод кардан. Ана дар инҷа 10 нафар яъне ки ҳамин чиз дар назари инсон наметавонад ки ҳамин чиз ниё чи кам ёфтае. Деки ҳар одам ҳамон чиро назараш намегирад. Чие? Яъне ки 10 браслете ки барои шахсоне ки ҳамвақт давлинияш яъне фишоршон бозӣ мекунад. Тод баланд, тод паст мешавад. Специална браслети ҳаста ки магнитивие. Ҳамун давлени ҳамун шахса як қапида меистад. Як нормаи муайяна қапида меистад. Барои 10 нафар ҳамин пешниҳод кардан. 5 дона аппарат барои касалиҳои қанд. Мақсад касалиҳое ки қанд, касоне ки касали қанд доранд, аппараташ барои 5 дона 5 нафарда ҳамхел аппаратҳои қанд пешниҳод кардан. Ну бо ва ғайраҳо. Касоне ки аз бозии билет харидорӣ мекунанд, хизматрасони ройгон бо нархи 2000 метавонанд то охир аз ҳамин билет истифода баранд. Яъне ҳамин билет истифода баранд. Мақсад 2000 да чӣ хеле ки доктор чандин борот қайд карданд ки як маротиба ҳамон билета мехарӣ, ход дар байи 2000 ҳама дар бисёр мумкин ягон 90%, 80% бозӣ кардагием дар ҳамин конкурсҳо. Яъне ки дар WhatsApp номери доктора сохранӣ мекунем, WhatsApp шав дар ҳаваи картам аста мепартоен, чекша мегиред, чиз WhatsApp мепартоен, ном фамилия ҳамон шахсе ки эҳтиёҷманд ход то мақсад мехарӣ, харидорӣ мекунӣ, ход дар ягон дӯста тӯҳфа мекунӣ, ход дар ягон шиноси наздикат, ход дар ягон падару модар, фарзанд, фарқе надорад. Но як билет дар номи як кас навишта мегардад то охир. Мақсад ҳамон билет хати хизматрасонӣ ай доктор мақсад ройгона. Боз як консултатсия мегӯянд ки ба забони тоҷикиш намедонем чӣ мешавад. Як консултатсия куҷое ки больница мерем, як қабулгоҳош ки яъне ки вақти больница медорем, як қабули ҳамон врач ё ки ҳамон доктор қабулш худаш пулае. Касада меспорӣ, чекта мегирӣ, бере навбат мести, корта буд мекунӣ. Бале. Вақте ки дар 2000 дар Россия мақсад ҳозир мумкин ягон 90% ам бигем хато намекунем, аксарият занои ҳам мехеланд. Яъне дар дуруни пасуда, масуда, уборка дига сера ҳама гурда дарду дига мақсад бемории вай доранд, хунук гирифтагӣ. Дар мардоҳо бисёртар. 2000 да билета харидорӣ мекунӣ, ҳама вақт ай хизматрасонии доктор яъне ройгон истифода Камеки лайк мунду, лайк шабрат намекунӣ. касе ки лайк монда бошад, абрат нагирифт шо. Каме лайк мондаги буд, лайк шабрат нагирифт, қанта бизан. Қанта бизан. Хушомад, самгилавни хушомадӣ. Самгилавни хушомадӣ. Ба худо қасам ана ин кор ҳамхеле дар тамоми давр замон ҳамхеле чӣ хел бу ҳамихеле вақте ки клиника шудем, иншоаллоҳ мо иншоаллоҳ мекушем, ҷуни сиёҳ мекунем, ба як чихати мекушем, вале иншоаллоҳ ман медонам ки хеле бародаро мақсад дар инҷода кадме гапи ганда мегӯяд раҳмати калон, кадме гапи хуб мегӯяд раҳмати калон. Миннатдорем. Ай одамои бегона мақсад ягон гапи ганда намешунем, одамои худи гапи ганда мешунем, медонӣ. Вале иншоаллоҳ ана кӯшиш мекунем. Мо гапи ганда намегӯем, мо гапи хуб мегӯем иншоаллоҳ ва одамое ки гандагӣ ҳастанд нисбати мо иншоаллоҳ борам дастгирӣ мекунем. Чун баъд ба ҳамон поведени хучун карочи изо мекашанд рафтори хучун. Бахшиши ҷо бародаро, камтар бисёртар ҳамин суханои ман ба забони русӣ меравад. Вале чӣ хеле вақте ки қатъи ҳамкоро мақсад бо забони русӣ қатъи суҳбат мекунам, вале суҳбатҳоам мақсад камтар ба забони русӣ рафтааст. Бахшиши зиёд. Рӯзе нест ки мақсад ва телефони ман ҳамиҷа без сообщение мемонад. 200-300 сообщение меяд, камтар пасташ ки 200-300 сообщение меяд, вале ҳар як инсон ба дарди худаш занг мезанад ёки ба дарди худаш менависад илтимос. Конечно ки модарои мо шумо ба ин рӯзо мақсад занг мезананд, мақсад мепурсанд. Морам кӯшиш мекунем дар бари ҳамин модаро бошем, дастгирӣ кунем.
ва бисёр бародарон мақсад дар ҳамин видеоэфирҳо ё ки дар ҳамин видеоҳо мегӯянд, мегарданд, мегӯянд ки фалони ёрдаммон накард, фалони ёрдаммон накард, русо ёрдаммон накард. Ина шуморо ёрдам накард, ина ман гуфтаздам ки ина биёе билетҳоро харидорӣ кунед, ман ёрдамтон мекунам, ман. Дар баъри любой касб иншоалло ки ҳастам, мемонам то мурданам иншоалло. Шумо бироед дастгирӣ кунед. Лайка зер кунед, лайка. Ҳамин вақти дуромадед, лайка зер кунед. Ҳайки биромадед, раҳмати калон. Лайкти барои мо фоидаовар аст. Канал уҷа қариб 5000 подписчик шидагия. 5000 подписчик уҷа аллакай одамое ки мақсад худшона мисол нишон додазиянд, уҷа билет харидисиянд. Иншоалло бо бародарое ҳаста ки занг задаги ҳастанд, мақсад худаш я 50 билетша худаш мехарад. 50 билета. Представед ки худат ҳам хел бародар шерои надорем ки ҳарчи 50 билета гуфтага худам мехарам. Уҷа харидисиянд мардам. ин кори аст ки кори хайр аст. Ва кори мақсад любой маҳал меояд пеши ман мисол мешинем суҳбат мекунем бо ягон ҳамчун Тоҷикистон худро ҳис мекунем. Хеле не ки мақсад пул дода та биёяд. Не бародар. Иншоалло ки мақсад чӣ хеле ки мегӯянд, яке барои сохтмони масҷид як ғишт, як санг ёки як дираме ки ту дар ҳамон сарф мекунӣ, ёки барои сохтмони мақсад мактаб, роҳ, кӯпрук, обиёрӣ, беморхона, сағирахона, ҳамин хел ҷое ки то абад мемонад, яке мақсад касо мисол мардум истифода мебарад, вақте ки дунё ки мегузаред то рӯзе ки фаъолият мекунад ҳамо муассиса бигем, ёки роҳ ёки мақсад мактаб, дига масҷид, дига тамомаи амолу дена савобот ҳамо расида меистад. Ба ҳамин хотир мақсад ин докторам хеле кӯшиш карданд, мақсад яъне заминшона ёфтанд, ина барои кушодани беморхона хеле иқдоми хуб гирифтанд, яъне ки аймо мардум мақсад биромада мақсад на талбидесана, просто хизмат. нигоҳ куда Алишер, нигоҳ кун. Бародарои мо шумо мақсад клиникаҳо меравед. Клиникаҳо вақте ки шумо меравед, представед кунед ки шумо мақсад барои як консултатсия 2000 тан мегиранд. Узид кунед, агар узид дополнительный, естественно 1600 бо мети ҳаст. Ва бо вақте ки мехоҳӣ ки мақсад 6-7 рӯз тобат гирӣ, намеояд хел ҷо. Вақте больница ман ба чашмои худам мебинам, барои як больница хоб рафтан медонед чанд сум? Медонед чанд сум аст? Барои як рӯзаш 5000 боло аст. 5000 боло. Шумо тасаввур кунед, 5000 боло. Ман кӯшиш кардастам ки мақсад вақте ки ту худат касалӣ ё худат гурдоҳо дар мекунад, миёнат дар мекунад, грижа дорӣ, меояд 6 рӯз аст, 7 рӯз аст, массажит мекунем, тобатит мекунем. Хези меравад спокойно. 6 рӯз 7 рӯз ҳамҷода хоб меравад. Боро кӯшиш мекунем. Акиҷа навишта ки Ибн Сино яке мо кӯшиш кардастем ки мақсад ҳамин кори мо пеш равад. Мо ҷа рӯи назад надорем, мо фақат период. Рекламаро додам дар шуморо поделиться кунем, мақсад ҳамин бародаро мақсад ҳар як қадами мо шумо кӯшиш мекунем ки як кори хайр дошта бошем. Ин кори хайр, марамат. Ба худо қасам ҳамин корро ман худам пеш бурдаастам. Ягон одаме наомада бигӯяд ки ака доктор мақсад фалон чиз ма фалон. Бале ҳаст одамое ки мақсад гуфтагӣ ҳастанд, мо меоем дастгирӣ бикунем дар стройкаш ин вай. Ман миннатдор ҳастам, вале шумо кӯшиш кунед, поделиться кунем видеоро, дастгирӣ кунем. Бовар дорам ки ҳамин агар кушода шавад. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Хайри мавҷуди дӯстадид. Ман бовар дорам ки агар кушода шавад, иншоалло бовар дорам ки хеле бародаро ман дастгирӣ мекунам иншоалло. Новобаста ба ҳама қинигариҳо. Шумо بدون همین подписаться خداجونی را شما подписаться کنید با نگاه که подписаться می‌کنید می‌رواد دادن یکاشت بنای صبح چی دوری دکتر شب خیلی پیش ما نه اینجا دادن ما
خیلی موجود اینجا بیچاره مزهش نبود. برای اونو قرار نیسته که مزه نبود. انشالله دقش دوم بکنیم که خدا شفای کاملش بده. آه. همه کس دست دوم برداریم انشالله. انشالله نه. خوشحال قلب برادر همه. عزیز انا من اصلا مش میتونم خواهش رو کسانی که مقصد دستگیر کردن میتوانند ماده کویکه در پورای کویکه برای کسل خواب رفتن انشالله که روزای نزدیک میبینی که یعنی خبر خوش میشه در این کانال انشالله. انشالله روزای نزدیک من جون شوخ کنم ازم که اگر انا روزای نزدیک شما خودتون میبینیم میدونیم که بعد چیکار کردن نکنم میه انشالله او برادرها که مقصد گفتگی بودن برای چی گوسپند میکشیم گوسپند هم میکشند یاد برادر گفتگی بود گوسپند هم مخدم میکشیم بله بله. هستن دوستان. گوسپند کدمی گفتگی میکشیم گوسپند اینجا من گفتگی اینجا برادر هستن. نه اگه تو گوسپند میدونم تو گفتگی اینم جای باید برادر که مقصد گوسپند خدمی برای میکشیم انشالله خدا نصیب. آه برادر ما در کویکه در گوره 5 تا 6 تا کویکه در گوره اگر التماس برادری که مقصد همین خیرخواه باشن التماس انا کویکه ما در گوره برای کسل خواب رفتن جا سورپریز کردن نکنه. که سورپریز در جهاز همه میفهمه لیکن این نی سورپریز همون روزی که ادکریت میشه کو روز شده شبیه بیمارخانه کلینیکا همون روز ابی کسی اسپیت کرد رویگان خدمت راست вообще تا همون اوکول دروش هم حافظش رو بعد از اوکول بکنه چیکار میکنه مقصد همون روزش رویگان بود دالچی بو میرا آیریس پیسکا ولی بعد یا چی دیگه مقصد وقتی که شدن بیمارخانه ان شاء الله که با این مردا میرسیم خدا خواهد که شده شود انا آیری همو رقم یعنی مقصد اگه در روز ممکن 50 تا یا که 20 تا آیری رقم نوبت خطی هست اودا که ای هزارو ممکن 999 مش میگه گفتی گپو اوایل مقصد پیش ایودا می یکم دیگه قبول کردن نمیشه حسن نمیکی گوش که حسن احمد و برادر عزیز پنج شکایت کرده که در واتساپ نیست این پنج شکایت کرده بسیار داروی که تا تاثیر بخش نیست در کار اینجا من گفتم نمیتونم پنج شکایت را که اتاکر اصلا نیوروپاتولوگ توباد میکنه نیوروپاتولوگ ولی انشالله شما در واتساپ من هستید دارو شما می نیست میگه که انا خوش میکنه که شما اگر اصلا فهمیده در کاره که همه آدم زود آیا پنج که اتاک دارد یا ندارد برای که در برابر این بیماری مثل بیماری شیزوفرنی هست با این رازبیرا سکنه نگوده برای اون کار شما در واتساپ نویسید و اینجا برادر ما شما نویسگی بود که اوردی به فویز نام شدنی برای فویز پس شدنی سپرما شما باید گرمانات رو سپارید انرژی گرمانات رو سپارید سپردن در کل بعد توبت میکنیم وابسته از گرمان ها کدوم گرمان پست است کدوم گرمان بلند است اصلا که گرمان ها سلیش کم پست میشود بعد حسل شبیه سپرما نیست میشود اول گرمان سپردن در کل بعد توبت میکنیم در واتساپ نیستن در کار اینجا در بردار یاد نیسته که برجون با سوال من جواب دهید انال سپرما سپردن فویزش کم بوده است برای کچیس سپرما خوب شدن خیلی پراشوب یا таблетка استفاده برم برادر عزیز تاجیکستان تاجیک برای استفاده بودن زیاد کردن سپرما شما میتونید در واتساپ نویسید من دورو شما نویسم انشالله که اگر شما سپرماگرام سپرده باشه در واتساپ من روی کنید یا که من وقتی در واتساپ نویسم من میگم که چی شما سپردید و وقتی که شما سپردید میبینیم فویز چند است بعد وابسته به وای من دورو خودتو مینویسم این یک دیمش که حالا ماه شهر رمضان است و فیلم که الحمدلله ما مسلمانیم در ماه شهر رمضان همیشه که مقصد باید در جای انالیز پیموگرام است برای خراب برادرو شما هم اینا باید فکر کردن در کورایی این سوالی تاجیکستان کراچی برای کنی پنج که خیلی سوال
гардондем. Аслан нигоҳ кунед, ки дар ин ҷода бисёр бемориҳое ҳаст, ки ман наметавонам мускаб. Паническая атака бисёртар айно, бале ино ҳамашон хеле мешаванд. Ино мегӯянд мебарем ёки инувай, лекин аслан бале хеле тобат кардан дар кора. Тобат кардан дар кора бениҳад. Хай муллоро бухонаш хубтар мешавад, лекин муллои нағз хонда дар кора. Як чиро ман дар мушоҳида кардам, ки дар ҳамин вақти коронавирус аслан 50% ин бародаро, 50% бародаро паническая атака шуданд. Паническая атака шуданд. Ман ҳайрон мешудам. На самом деле ин вақти ҳамин коронавирус шуд, ҳамаи бародаро мақсад ман бисёр шудам. Ман мемурам, ман зинда мешавам, ман итам мекунам, ман хел мешавам. Бародаро бениҳоят паническая атака шуданд. Инро ман ба чашмои худам дидам ва тобат кардем. Вале вобаста ба время, ба вақт замон ино омада тобат мешаванд. Барои ки бисёр бародарои дидам, ки паническая атака доштанд, аллакай аҳмият шумо мекунем. Диагнози паническая атака, а на самом деле уже қиса хуб ҳис мекунад. Барон қара бародаро, хачи гап занед, чӣ гап занед, қа гап занед ман. Эфир истоданам кори осон нест. бале бале. Эфир истоданам. як дарша бачаҳо шумо ба гап будем, ман меҳмону омада фикрем. Давай. Дар ҷоя буд. Ты дар ҷо мефоҳӣ? Бародаро, лайкҳоро зер кунед, зур мешавад. мо канали телеграми худро кушодем. Метавонед ки Беҳрӯз доктор бинависед дар телеграми мо, битавонед подписатсия кунед. Видеои худро дар онҷода мо шахсан ман гузоштан мегирам. Агар як видеои хуб дорам, иншоалло видеоро бидоред тамошо кунед, поделитсия кунед. Видео ҳам хандаовар, ҳам мақсад мо ҳаргӣ надорем, мақсад чанд қабр мерасӣ? мо медонем ки мо чӣ корагар. Касоне ки дар шаҳри Московской област қарор доред ва дигар шаҳрҳои Федератсияи Россия қарор доред, ба сар ман шумо мерасонам, ки хатнасурро мекунем ва агар бемории вазин дошта бошем, мерем, албатта тобат мекунем, дастгирӣ мекунем. Иншоалло ки кӯшиш карда ҳастем, ки мақсад бояд бидонам, албатта бояд бидонам, ки дигаронам, ки тоҷиконам клиника доранд, тоҷиконам тобат мекунанд дигаронро. Иншоалло кӯшиш мекунем, ки бародари тоҷики мо фақат бардор бошанд, дастгирӣ мекунем якдигара. Дурӯи билетҳоро харидорӣ мекунем. Нархи билет 10,000 дар WhatsApp чек шаравон мекунем. Дар WhatsApp чек шаравон мекунем, ном фамилията, тамом номери телефон такиб ҳастанд. Чӣ гап шид? Станция Савёловский. Бола. Метро Савёловский. Конечно, дура. чиз вокзал. Вокзал, метро Савёловский. Далеко. Всё. Банжара? Не, это чё? Чини по-русски дагано. Надо. Так. Так. Гап занед. дар хади бача бо чахчах кунем. Так чӣ зери дил мо имрӯз 7 нафар тамошобинон ҳама хованд. Мо чӣ ки дер вай мекунем. Не, аввал як дур омадам 20 нафар дур омада, бо охир мардум монда меша рӯз ҷумъа, мардум бисёр таробия рӯза доранд мардум. Иншоалло худо хоҳад бародари азиза моҳи муборак ҳам ана майда
рафти суда касе ки ай моҳи муборак истифода мебара хуш ба ҳолаш худо ҳаматонро сабри кутия баъди моҳи муборак баромадан иншоалло хай мардум бо хела настроенош соз меша одамои нозкаши рӯз ки носа мезанад бегада чашмошон ҷалангас мекунад чирикас мекунад ба ҳамон хотир чирикас мекунад чирикас мекунад мақсад ба дига мардум чӣ хеле ки баян баъзо дар эфир мешинам бетараф набошем бародор рафтисай майда билет рафтисай кам монда билетам кам монда ҳақида дидӣ бовар кардӣ номуш нарсага ҳастан мардак буред не мардак буред дар ҳақиқат билет рафти судай можад ин суханои мо барои мақсад як хел одамо мақсад ягон маъне надошта боша ки касе ки корш ба духтур мақсад ҳафтидагия ё ки мақсад ҳамеша рӯз ба ҳамин духтур сари кор дора ниёз ба духтур дора ин чизҳоро нағз дарк мекунад нағз мефаҳмад яъне ки 2000 куҷо дар 2000 ту билет бигирӣ хизматрасонӣ ройгон куҷою атошто бурай 2000 просто барои аз саве додан як ҳаста биспорӣ як мақсад як миллати бегуна як духтури дига да биспорӣ 2000 мақсад як консултатсия бигирӣ мо аксарият хеле камфикрем аксарияти мо камфикрем мақсад як матали тоҷикӣ вазбӣ намега ку дӯсткуши душманпарвар мегӯянд чӣ мегӯянд ва матали дига мега ҳарчанд ки агар хубай гандай девор тарафи хонаи ҳамсоя не тарафи хонаи худам ғалта мега барои мо ҳаракат карданмон дар кор мо шумо бедастгирӣ мо шумо ягон вақт ягон кас корш пеш намеравад мақсад хо сохтмончӣ хо мақсад доктор хо бизнесмен хо ягон таксист тим боле бе ҳамо одамо мақсад зиндагиш пеш намеравад ба ҳамон хотир бетараф набошем беҳида сарфи хароҷоти чим як хароҷоти беҳида кардана ҳам барои саломатии худтон ҳам барои ободии мақсад ҳамин клиника саҳми худтон ҳатман гузорем ина дар кор мешавад агар ҳарчанд ки саломатии худатонам хуб боша худо хуб боша ҳамон билета харидорӣ мекунӣ ҳамтон ки дар роҳи хайр мақсад 2000 додиву ҳам билета ки ҳам рақаме ки тада мебиёяд метавонӣ бо дар ягон бемор тоҳфаш кунӣ ягон беморе ҳаста ки мақсад ниёз ба ҳамон доктор дора ту метавонӣ ҳавайда тоҳфаш кунӣ хурсанд мешавад вақте тоҳфа мекунӣ мегӯӣ ами айно меомад да тоҳфа мақсадам билетака мебарад дар оҷа мисол номи тира хат мезанад ҳоло он ки дар номи ту харидагия ё ки мисол вай дар ҷош номи вайро менависа як умр вай яъне ай хизматрасони ройгон истифода мебара ҳам савобиатш дар ту мераса ҳам мақсад дар духтуру ҳам мисол дар то орза ки клиника ҳаста дар номаи амали ҳамаи мо шумо он шахс савобиатш мераса хай дига чӣ бугум бародаро чӣ хеле мегӯянд як нуқта бас аст агар шуур аст барои ҳамин як нуқта бас аст чин даҳборо такрор кардана ҳамин як сухан хати одам мефаҳмдагӣ иншоалло мефаҳмад барои ҳамаи дӯстои азиз бетараф набошед иншоалло берисқ бетӯҳфа ҳам намемонем ҳам саҳми худтонро мегузаронем ҳастанд инсоне ки шахсан ман худам шоҳидам мақсад бисёртар мақсад ман доктор наздик ҳастам ҳам дӯст ҳастем бисёртар ки вомехӯрем ай кору фаъолияти якдигар бохабар ки ҳастем мақсад ҳастанд шахсоне ки мехоҳанд ки дастгирӣ кунанд аки ин барои як сохтани клиника беморхона бигӯем ба забони тоҷикӣ ҳарчанд ки агар масоҳатшам мақсад агар метри мураббае ки ҳамо вай терету нақшабандӣ кардагиай камам ки бошад ин кори ҳазлу шӯхӣ нест ҳозир бухто медонӣ ки аз сохтмона сохтан як обични як вагончаро сохтан чанд қадар маблағ меравад оно ки барои сохтан дар кора бо ниёз ба таъмир дора ин пирӯз бо чанд қадар аппаратҳое ки мақсад дар оҷа таҷҳизотое ки дар оҷа дар корай як аппаратош худаш просто приблизительно ҳисоб китоб кардем моли қариб 15 миллион мешавад вайш бо акои номгӯш аки ман худам намедонам бо касоне ки истифода мебаранд духтуро худшон надонанд бо ӯ як ҳар як намуд номҳои вазбин доранд 15 миллион мешавад 15 миллион просто дар мактаб даже 15 миллион хондагӣ нестем то ҳазора ҳисоб кардагим тамомҳои 10 миллионш гузаштагӣ нестем ки 11 сол буд мешавад 15 миллион ба даҳни
осоне ба даҳан гуфтан мақсад бо хай камш так каму беш худш бо як сохтмонш худш пашти ҳаму хай дига бо расход мешавад бузӣ нест барои бародаро ай шумо ҳам чхеле ки доктор маге эҳтиёмона хоҳиш карда мешавад ки бетараф набошен нисбати иқдоми гирифтагии доктор бетарафӣ накунед дастгирӣ кунед ҳар эфирда медурем поделиться кунед ёру дӯстотонро даъват кунед масалан чанд қадар ки вақте зритель тамошобин бисёр мешава ҳамон қадар канали мо ҳам пеш мерава яъне суханои мо тезтар паҳн мешава ай ҳамон канали доктор тамошо мекунед поделиться кунед ҳама видеошо тамошо кунед кадомша ки имина ба нафъи ҳамон инсон ба нафъи ҳамон бемор ба нафъи худат ҳамон фоидаовар аст ҳамонро биги поделиться кун мақсад бо як каси дига авай баҳра мебарад бо подписатсия мекунад барои видеои оянда барои видеои нав. Салому алейкум дӯстони азизи ябургар. Ман бовар дорам ки бисёр бародарое ҳастанд ки ман намедонам ҳамин иқдоми гирифтагии ман на. Барои қара бародаро медонем видеоро поделиться мекунем, равон мекунем, чунки дигаронам мисол дӯсти мо шаванд, моро мақсад мухлисои худро дошта бошем. Бародарои азиз, дар ҳамҷа дӯсти азизи ман, шогирди ман иншоалло ки Закариё додаракаш рӯзҳои наздик насиб боша миён видеоро мегзаронем дар бораи бемории анемия. Касоне ки бемории анемия доранд, аз ҳамин видеои бемории анемия иншоалло ки медонанд гӯш мекунанд. Мақсад ҳар як лексия ки мо мегзаронем дар бораи ҳар беморӣ шумо дар бемории худро мефаҳмед ки чӣ кор кардан ва тавобатошро иншоалло ки дар ҳаминҷа мегӯем ва пешгиришам мегӯем. Ҳаминҷа додараки мо Закариё рӯзҳои наздик иншоалло ки видеоша ки мегзорем вақтша мо дар праймои эфир кӯшиш мекунем ки мақсад ҳамин хай дастгирӣ мекунем дастгирӣ мекунем бо кор ҳам иншоалло қатъӣ мегиримш иншоалло дастгириш мекунем. Чунки ино ки мисол вале кор кардаги ҳастанд дар Тоҷикистони ҷо бо худ ки наҷа қатъӣ мегиримш. Албатта қатъӣ худам бо ин кор мекунам иншоалло. Додарои видеоро поделиться кунем, билетҳоро харидор кунем. Билетҳо 5000 буданд, уҷа 5000 ҷои 4000 мондаги бародаро. Билет нархи билет 2000 вақте ки ту билет мегирӣ тавобатат бепул мешава, ту фикр намекунӣ, фақат занг мезанӣ акай доктор фалон бемор шудам мехезӣ миёй, агар хоб рафтагӣ бошӣ хоб меравӣ, агар тавобат карда бошӣ дору уколта менависем ё ки нафорад мехезӣ меравӣ. Ва дар ин бобат гуфтанӣ ҳастам ки касоне ки мақсад билет мегиранд кӯшиш мекунем фикр мекунем ки мақсад дар ҳолате ки агар билетҳо уҷа савдо раванд тезтарак савдо раванд кӯшиш мекунем стоматологиям барои касоне ки билет харидагаанд стоматологиям бепул мекунем иншоалло. Иқдоми зур гирифтаи зама вале бародаро чота хизмат бародаро сусти бад ба худо видеоро поделиться кунед ва бовар мекунед намекунед агар мо якдигарро дастгирӣ накунем дигарон моро дастгирӣ намекунанд. Агар як дорурам ки агар ман ба шумо гуфтам ки мақсад фалон дору барои сардардӣ мешавад, шумо пас дониста бигирем ки значит ҳамирам як кори хайр аст. Правильно? Правильно. Барои ин бародарои азиз илтимос ин барои шумо хуб аст, барои ман не, барои шумо хуб аст ки аслан хайри хита кардагӣ. Та агар мисол дар дигар ҷоро хайрам накунӣ иншоалло хайрти рафтист. Ман худо дар тоҷи сар агар бигӣ ки мошини вай дорум охиршон хеле. Бале, иҷода савол додан салом да чӣ бози иҷа бози нест бародари азиз. Бо як бор дига мефаҳмонем худод мумкин ози нав дуромадӣ бародари азиз. Аввал дуру лайка бизан бугу лайка. Аввал дуромадӣ. Лайкуро зер кунед. Баъд як лайка ка бимон. Иҷода бародар бози нест. Саломов. Иҷода иқдоми пешгирифтаи доктор, яъне ки барои кушодани клиника як бози хурда как ташкил кардагиам. Барои нархи билет 2000 рубл мехарӣ. ҳамун рақаме ки туда меояд ҳамун рақам қатӣ ту метавонӣ дар номи худат дар номи оилата дар номи бачата ё ягон ё рафиқ дӯст фарқ надорад бо касо ҳамин як рақам қатӣ як кас фақат то рӯзе ки ҳамун мақсад худат соҳу саломатӣ
мақсад амо клиника кор мекуна, яъне хизматрасонӣ ана тиббӣ, яъне ки ҳамн доктор тада ройгон мешавад. И бозӣ нест, и ҳазлу шӯхиам нест. Ба маблағи 2000 агар худат намедонам чанд солаи, хуб мумкин одами калон бошӣ, хеле корро дар сари худат мисол омадагӣ, як беморхона темболе дар мулки мардум, як беморхонада муроҷиат кардан чӣ қадар маблағ дар кор ай, ана худто нағз медонем. Барои ҳавай ту чӣ кор мекунӣ? Ана ҳамҷи рақамҳои доктор ҳастай, ҳаморо мегирӣ сахранӣ мекунӣ, мебурои WhatsApp, медири 2000 мепартои дар карташ, дар WhatsAppш менависӣ: салом, ман фалон одам, ҳамун чеки пул гирифта, ҳамун партофтагии чеки дар доктор мепартоӣ, тада авосо рақам мебиёяд. Рақам мақсад 25 ай, 26 ай, 2001 ай, мисол чанде ки рақам дар онҷа очира дошта бошӣ, рақам тада мебиёяд, ҳамун рақама гум намекунӣ. Яке хай одами аз телефонот мешикана, гум мешава, яке месӯза, ту бо муроҷиат мекунӣ дар доктор, вай барои ки як амр чеки ту дар ҳамун WhatsApp-ад ҳастай. Ҳамини бо дуюм бора мақсад телефони нав ки васаят кардем, чекта мепартоем, мисол меги доктор, ман як бор пул партофтагим, чеки ман ҳамин чекай, ман дар рақами ана худо рақам дода будӣ, nom фамилия ҳамин хел будам, ӯ рӯи коғаз нигаҳ мекунӣ ки дар ҳақиқат ту як бор харидорӣ кардагӣ. Вот бародари азиз, ту як бор харидорӣ кардагӣ. Ана барои ҳавай бародари азиз, ана битараф набошем. И ёру дӯстотондам мақсад тавсия тии ки ҳамин хел ана доктор бозӣ пешниҳод кардагӣ, бозӣ не, мақсад ям як дастгирии шумо мешавад. Ягон саволҳои дига боша медицинагӣ, дар бораи ягон касалӣ, ягон беморӣ, ягон саволҳо боша пешниҳод кунед. Марҳамат, бо агар ягон вай боша доктор бо инӯ сухан кун. Ҳамҷода навиштаисанд, касе ки нав медроя, як бор болора контракт ва ҳамочира поён карда тамошо кунед, дар ҳамҷо навистагӣ подробно карда нархи билет чанд сом ва дар кадом рақамҳо билет харидорӣ кардан мумкин аст. Хоб, бо чӣ хеле ки дар гузашта гуфтем, бо як бор дига ҳамин шумо вақте ки подписатсия мекунед дар канали як кас, ман медонем ки то ҳамун канали якон кас агар фоидавар набошад, дар нафъи инсон набошад, ягон вақт подписатсия намекунад, ана лайк намемонад. Барои ҳамон вақте ки подписатсия мекунӣ, лайк мемонӣ, мақсад ҳамун канал тада фоидавара дар кория, ҳамунҷо видеоҳо ҳастанд. Мақсад дар канали якта видео нест, дар онҷо хеле видео бисёрад. Якта пона мебинед ки ҳар як видео як намуди бемориро дар ҳамҷо тавсия додагиаст. Дар ҳар як видео як намуди бемориро тавсия кардагиаст. Як намуди мақсад иқдоми гирифтагиша дар ҳамҷо тавсия кардагиаст, сухан кардагиаст, гуфтагиаст. Дар онҷо чандин бемориро мақсад тавобат кардагиаст, навистагиаст ва видео ҳастанд. Тамошо мекунед кадом видеое ки дар шумо ки фоидаовар аст, сразу ҳамонро поделиться кунед. Мисол бо як ин худаш як фоида аст. Агар ҳарчанд ки зури хитам ки намераса ҳамун билета харидорӣ карданда, агар мисол поделиться кардан гире, видео паҳм шидан гира, ё ки ҳам худаш лайк мони просмотр бисёртар гирифтан гира, уже худаш видео автоматически паҳм мешавад. ку шерои нар инҷо 27 лайка, ку як лайка боз зер кунӣ, ку лайк бисёр шавад. 27 лайка. Шерои нар нар зинда боше. Агар оди ман бигӯ ки Mercedes Gelenwagen дорам, гӯ дар конкурс бовар ки амику 1000 лайк мешавад. Уна шавора. Лекин и 5 нафар дига лайка наҷихем. Барои ки лайка меҷихем, бо лайкошон абрад мегирем. На 28 е бародаро. И лайки Сомон Саломов буд. Салом Саломов. Чи ҳамо лайки ҳамо лайка зер кунед бачо. Шерои нар зинда бошед. Салом Саломов диди. ҳамон лайки блестящий лайки авай. Лайкоро зер кунед, вале Mercedes Gelenwagen намеёрем. Вале чи ҷоши намишка, ҷоши мишка. Пишака, пишака. Пишакҷон. Беҳтарин брат, не лайк мамад. Пишака биё. Ҳозир пишака биё. Бардороз бесе сюрприз дорем, сюрприз. Дар конкурса мерам мондагем, азир. Овардиша. Биё. Тамошо кунед. Тӯҳфаи беҳтарин ҷо биё. ин тӯҳфа да муша қапида метии ба мешавад. Вот тӯҳфаи беҳтарин диди. Ай Gelenwagen гизалай. Ира муша метии бо кушиш наметавонӣ бухӯрӣ, бо ба вилка да ажда мемонӣ. Чанд кило аст? 5 кило аст? Зиёд аст.
احمد فربی چشم شدی چشمک کجا دیگه نه مثلا همه پرود میپیشه хороший. شو شدی заводской خیلی چیه О, игаси. چشم شدی Бачаҳо дидем намира дар конкурс мондагиам дар конкурс. کسی شب و زبط پیشه Лайка, кадне пишака назмин лайка бузур, лайка. ایره که Айнаистан монда намаҷ. همین سیم لایک کسی مونه کد در آخران پیشه تو فایمه میشه سیم لایک نمونم پیشه که بیار بگم Пишак дар хона будан беҳтарин аст. Пайғамбари Худо дӯст медошта пишака. چی میسه پیشه Пишак беҳтарин чиз аст. Вале нигоҳ кунед. Дар Телеграм ҳастай. Дар Телеграм канали ман ҳастай. Нам кушодаги ҳастам. Дина бего кушодаги ҳастам. Ана видеоро насиб боша. Доктор Беҳрӯз доктор менависи мебурад. Бародаро азиз, шумо аз чиро доништа доред? Қасам ба Худо мехӯрам. Вақте ки дар ин коронавирус сар шудаги буд, дар ин коронавирус ман ба касалу исусу мерафтам меомадам. Бисёр касалуро ман тобат мекардам. Худо дар тӯли сарай бовар мекунед намекунед, ҳам пишак меомад дар тӯли сарам меистод. Бовар мекунед, ман касал нашудам. Вақте чанд рӯз пишак набуд. кароматло ҷаназе кароматло ҳаким насе ки брат ман дита пишак берум пишак ҷангак мекунед Пишаки мара нигоҳ кунед. Ин одама мезана. Маҳаллеш биё ҷангак. не аввал пурс ки пишак духтарам ё бача пишак Не явҷи. Чизо шагирфтагим. چرا نسلو تا گرفتگی هم چرا من نگاه داریم بو در جون بزن. هر روز حساب میکنم اگر میشید 1000 لایک میمونه شما بهترین شد. سلمان بوده سلمان دوستانی. باور میکنین نمیکنین کوشش کردم با خدا چیکار میکنم نمیکنم همه برای خاطر شما همه برای خاطر شما اینجا سه کس دو کس مونده یا که خودت سه کس قد میکنیم خیلی فیلم مردم را خوب کنن روزاداران دوستای عزیز خوش اومدین همه کسا هزار رحمت خداوند کسانی که مقصد لایک موندن دستگیری کردن دوستای عزیز یک لحظه بود شوخی کردیم خندیدیم انا این مقصد برای یک خرسندی بود بله دوستای عزیز ما اگر کاک اکتور بگیریم اصلا دلیم نگاه کنید چه گم بزنم دوستای عزیز ما بلیط داریم بلیطو 10000 کار بلیطو کلشی بلیطو 5000 بود 4000 موداگه کسی که ما بلیط کسی ما بلیط میگیره تا با توش به پولای ما گالیواگی ماشینو دیگه ابیشات نمیکنیم ولی ما ان شاء الله برای سلامتی خودت ان شاء الله که وعده میده که توبت خودت به پول میکنیم تو خودت میاد توبتات به پول کنسولت به پول خودت اگر ما وقت سخن بگم که همو اکتیرو در ما زور گام بزنم لیکن خشم چه بگم وقتی نگاه میکنیم رو افتاده میشه باور که سخن گفتن دیگه چی نمیشه همین دو کسی دیگه لایک مونه با افیر خاموش نمیشه دو کسی دیگه لایک مونه دو کسی دیگه لایک 28 نه 28 29 30 تا زور میشه بدونیم دستگیری کنیم ان شاء الله که برای منفعت ما و شما است و چیکار کرده هستم برای برادرای توجیک میکنه من شما برادرای من برادر شما بدون لایک رو زیر کنید ان شاء الله که همه با منفعت یک تایگای دیگه کنی گفتی یک تا بچرا خیلی همو هست کسی هست که همو هست کسی درباره دیگه بیماری ها نصیب باشه ما اونجا علاقه اعلان میکنم اونجا نصیب باشه درباره بیماری پروستات چیزی که باشه نباشه همش اونجا علاقه شاید که پگو درباره بیماری پروستات باشه شاید که درباره بیماری انیمیا باشه شاید که درباره بیماری پسریاز باشه شاید درباره بیماری تریشن گیمارو یکی خود گیمارو درباره بیماری پلنیفریت گرده مثلا مچو درباره بیماری تو مچو پوزوری یعنی پیشاب دون در این باره بیماری شاید که صحبت کنیم سخن بگیم التماس برادران دارید دستگیری کنید پادیلیسا کنید کانال پادپیساتسا کنید و بلیط رو خریداری کنید روزهای نزدیک در دیگه کانال ها رو میشه رکلام میتیم رکلام ها رو علاقه برادران پیش میبرند شما خودتون میبینید ان شاء الله روزهای کسانی که وعده کردگی بودن مقصد گوسپند ان شاء الله گوسپند میکشن باور دارم اینه شعری نخودش گوسپند وعده داده ان شاء الله نصیب باشه برادران عزیز التماس کسانی که مقصد دستگیری کردن میتونه کسانی که مقصد ریال نه خودت
мисол метавонӣ ёрдам карда илтимос мекунам бардорҷон як талайши чӣ кунем илтимос мекунам ҳамун койкае ку койка монад дар коя 5-6 койка дар коя барои беморон хоб шидан илтимос вақте ки оварда илтимос як дастгирӣ кунеда мо ҳамин чиз кунем видео кунем дар канал пахш кунем видео бардорон бинанд хай моро як кӯшиш мекунем ки суҳбат кунем хати шумо веселиса гапе ки мақсад таб рӯҳмо болида боша хати шумо суҳбат кунем чақчақ кунем вақте одам мегӯяд аллакай мухлисои худша пайдо мекунад нигоҳ кунед ҳамин ютуб дусе бор дур омадан айда гапи хандовар задан аллакай чиз шидан ба ҳамаи гапҳошон знаменитӣ шидан як дӯсти азизи мо кароматлу чизе навист телефони хазан хати лайк монус якташ ки кароматлу додарай ин бечора ҳамин карта штагиай рӯ занг задам гуфтам ку ном тароиш кардам анами кароматлу ва занга незанам 32 ташид лайкҳоро гузоштам гирӣ иншолло пага бародари азиз пага бега худо насиб боша ма вай мекунам рӯзи пага бега ки рӯзи бозор рӯзи дамгирия ма худо канал дорум группҳо дорум иншалло аями саҳар то бега рекламаш мекунам чтобы бега соати 8 барвақттар соати 8 бозира сар эчи бозира мегум эфира сар ё скорее всего баъди 9 таробе чанд боже 9 тамоша 9 ай соати 9 сар метим баъди таробе барои ки як чира реклама байни халқ реклама кардан гирифтӣ ки уже мардум ҳамчунин интерес кардан мегирад бо тари насиб бошад суханои хуб қатъи пешниҳод мекунем дафъаи оянда насиб боша боварӣ дорам ки ҳам зрители мо ҳами як бора 50-100 нафар тамошобин шид дигар далши ҳамо чиз рафтан мегирад ҳамо режим рафтан мегирад худо хоҳад боқӣ паноҳи ҳамаатон ба худо шабои хуш бародари азиз дар ҳар як намозотон дар ҳаққи мо дуо кунем мо ҳам дар ҳаққи шумо дуогӯем дар ҳаққи якдигар дуогӯ бошем дар ин моҳи бузург дар ин моҳи муборак ба якдигар хафа набошем гапҳои суханои якдигарро мақсад ба дил нагирем кина нагирем боқӣ худо нигаҳбонтон паноҳи ҳаматон ва аллоҳ дӯстони азиз агар ягон гапи хато зада бошам узр бисёр чунки одами зод як дам ҳастанд мегӯянд одам як дам ҳасти як дам нести барои ҳамин ман кӯшиш мекунам ки мақсад аз ҳамаи шумо ба ватсап қати худам газдадагӣ қати худам газдадагӣ кароматлу чё ты меня не узнал гуфти гапи худам яке агар гапҳои зиёд зада бошем узр бисёр бародаро ба ҳаматон тансиҳатӣ тансиҳатӣ хоҳонам ҳамеша тансиҳат бошед ҳеҷ маҳал дардро набинед хуб аллоҳ нигаҳбонтон бошад саломат бошед